сайёҳӣ ва завқи зиёди сайру гашт, тамошо ва бароварда кардани орзуҳо, табдили рӯзҳои хубу хурсандӣ ба мушкилӣ, рӯбаро шудан ба ҳодисаҳои хатарнок, гуруснагӣ, ғамгинӣ, танҳоӣ дар ҷангал, мубориза барои зинда мондан, саргузашти сайёҳ Йоси, ҳамаи ин дар навори имрӯзаи мо. салом дӯстон, ман Кавсар. агар мехоҳед чунин наворҳо зиёд шавад, пас лайк мемонем, фикрҳои худро дар комментария менависем, нафароне ки бо мо нахуст шинос шуда истодаанд обуна мешавем ва ҳама якҷоя меравем ба тамошои филм. филм дар асоси саргузашти воқеӣ ва бо тарҷумаи ҳоли ҳунарманди асосӣ сайёҳ Йоси оғоз мешавад. Йоси баъди 3 соли хизмати ҳарбӣ дар қувваҳои низомии Исроил ба хости падараш ба коллеҷ дохил шуда ба сайёҳӣ пардохт, то худаш ва дунёро шиносад. дар соли 1981 ӯ дар ҷануби Америка буд. манзараҳои зебо ва нотакрори Боливия хело ҳам барои тамошо хуб буд. Йоси дар борти мошини боркаш бо роҳи борики кӯҳӣ ҳаракат мекард. дар байни ҳайвонҳои ваҳшӣ ва ҷои на чандон хубе худашро хурсанд меҳисобид. дар соҳили баҳр ба нафарони дигари сайёҳон ба қаиқ нишастанд. онҳо ҳаракат мекарданд ки дар соҳил нафаре дермонда пайдо шуд. Маркус, ӯ муаллими мактаб ва дӯстдори сайёҳӣ буд. Йоси ва Маркус дар хаймаҳои қароргоҳ шинос шуданд. онҳо дар бораи гузаштаашон машварат мекарданд. Йоси мегуфт: ба наздиконам гуфтам, 1 сол баъд ба хона бармегардам, лек ҳозир намедонам оё метавонам ба зиндагии аввала баргардам. дар шаҳри наздике ки расиданд, онҳо бо расмгир Кевин шинос шуданд, шиноси кӯҳнаи Маркус. ҳамаи онҳо ба Ла-Пас, пойтахти Боливия сафар карданд. Ла-Пас пойтахти ҳақиқии Боливия набуд. дар меҳмонхона утоқе гирифта, дӯстон бо урфу одати шаҳр шинос шуда хурсандӣ мекарданд. хурсандии онҳо дер давом намекунад, то вақте ки Йоси бо Карл шинос шуд. Карл Йосиро дар кӯчаҳои шаҳр дид ва ба ӯ пешниҳод кард ки ман туро ба маконе мебарам ки арзанда аст ва тасаввурашро намекунӣ. Мегуфт ба даруни ҷангал рафта ба қабилаи ваҳшиҳо шинос мешавем. Карл ба ӯ мегуфт: ту метавонӣ аз ин ҷангал достоне нависӣ ва аз дарёҳояш тилло пайдо кунӣ. ӯ фикр мекард ки орзуҳои худро амалӣ мегардонад. аз Кевин расмеро гирифта мехост дӯстонашро розӣ кунонад. Маркус намехост. мегуфт: оё мумкин аст Карлро бовар кунем? дар рӯзи дигар Карл харитаро ба он нуқтаҳо нишон медод. онҳо на он қадар дақиқ буданд, одами ҳушёр ба он роҳҳо намерафт. аммо Карл расмҳои чандин маротиба рафтаи худро нишон дод ва қавл дод ки ман ҳама чизҳои шуморо мебарам. ба самолёт онҳо ба наздикии ҷангал парвоз карданд. 4 ноябри соли 1981 сафари сайёҳии онҳо ба даруни ҷангал шуруъ шуд, ки ҳамчун зинда мондан дар ҷангал дар тамоми умрашон сабт шуд. ҳангоми гузаштан аз даруни ҷангал роҳбалад Карл файласуфӣ карда мегуфт: чӣ қадар зебост ҷангал, аммо инсон аз барои хостаҳои худ ба ҷангал ҳам сар мезанад. сайёҳон ним рӯз мешавад ки аз даруни ҷангал мегузаштанд. шаб гулханро афрӯхта нишаста буданд. баъди шапараки калони дар либоси Маркус нишаста, борони бошиддат, гум кардани роҳбалад бо сокинони маҳаллии ҷангал ва гови бузурге вохӯрданд. Карл онҳоро ба нуқтаи аввали деҳаи дар даруни ҷангал расонд. сокинони маҳаллӣ бо хурсандӣ сайёҳонро пешвоз гирифтанд. шаб мардуми деҳа онҳоро меҳмондорӣ карда аз хӯрокҳои анъанавии ҷангал ва сигарҳои сохтаашон аз алафҳои хушбӯ ба онҳо медоданд. ҳарчанд мардум ба меҳмонон хушбахт буданд, лек ба сайёҳон лозим буд ки роҳро идома диҳанд. бегоҳ Карл ба сӯи маймун тир холӣ кард ва бераҳмона маймунро зада кушт. ӯ маймуни мурдаро аз думаш бардошта гуфт: хӯроки хубе мешавад. Маркус аз хӯрдани гӯшти маймун даст кашид. тамошо мекард ки дигарон чӣ хел мехӯранд. Карл мегуфт: каме биринҷро пухта бихӯр, вагарна қувватро аз даст медиҳӣ. даст кашидан аз гӯшт фикри хубе набуд. Маркус саломатиашро оҳиста оҳиста гум мекард. аз рафиқонаш дур мемонд. пойҳояш захмӣ шуда буд. Карл гуфт: бояд қароргоҳро омода сохта
хусусият шудани Маркус сабр кунем ва ҳоло ки дер нашудааст баргардем. Аммо сайёҳон мехостанд ба пеш раванд. Кевин гуфт бояд қайиқ сохта ба дарё равем. Карл розӣ нашуд, аммо сухани Карл дар назди ин се нафар ҳеҷ буд. қайиқро сохта ба об раҳо карданд. бисёр хуб шино мекарданд то вақте ки ба ҷои нишебии дарё дучор шуданд. Маркус якбора ба об афтид, ӯро наҷот доданд. Байни онҳо баҳс сар зад. баҳси Кевин ва Карле ки ҳатто шино ҳам карда наметавонистааст ба ҷанг мубаддал шуд. онҳо ба соҳил баромаданд. Карл аз ҳодисаи гузашта норозигӣ карда намехост дигар ба қайиқ равад, мехост ба шаҳри наздиктар баргардад. онҳо ба қароре омаданд ки Йоси ва Кевин ба қайиқ ба нуқтаи наздике рафта Карл ва Маркус ба шаҳр бармегарданд. пеш аз ҷудо шудан онҳо машварат карда Карл дар харита макони ба соҳил баромаданашонро нишон медод. онҳо бо ҳам падруд гуфта гуфтанд баъди анҷом додани сайёҳӣ вомехӯранд. Йоси ва Кевин ба қайиқ шино карда ба пеш мерафтанд. об онҳоро ба макони хатарноке бурда расонд. гузаштан аз ин сангпораҳо дар назар буд. ногаҳон қайиқи онҳо ба санге бархӯрда шапа шуд. Кевин тавонист ба соҳил барояд. Йоси қайиқро қапида истода буд. дигар наметавонист худро дошта истад. якбора ба об афтида ғарқ шуд. Йоси ба мавҷи шадиди дарё дучор шуда обуро мебурд. бо зарбаҳои зиёди дар об Йоси тавонист дар макони номаълуме аз миёни ҷангал ба соҳил барояд. ӯ ба даруни ҷангал даромада мехост маконеро пайдо кунад, то аз борон дар амон бошад ва шабро рӯз кунад. рӯзи дигар Йоси мебинад ки ҷуздони ӯ дар дарё шино карда истодааст. худашро аз баландӣ ба дарё партофта ҷуздонро мегирад. дар ҷуздон якчанд ашёҳои зарурие мебошад ки бо ӯ лозим аст. дорӯҳои худро истеъмол карда мехост Кевинро пайдо кунад. садо зада фарёд мекард, лек аз Кевин хабаре набуд. як шаби дигареро дар соҳил рӯз карда саҳар хост захми пешониашро аз назар гузаронад. захмро кушода аз дарунаш кирмеро ки худашро дар ин ҷо ҷой карда буд баровард. аз гуруснагӣ ҳаракати роҳ рафтан надошт. лонаи паррандаеро пайдо карда аз парранда узр пурсида тухмҳоро мехӯрад. дар қароргоҳи навбатӣ дид ки пойҳояш хело захмӣ шудааст. ба захми пойҳояш нанигариста мехост роҳро идома диҳад. каме пеш рафта изи пои нафареро мушоҳида карда фикр кард ки Кевин бошад. садо мекард, лек касе набуд. вақте ки Йоси барои наҷот мубориза мебурд, сокинони маҳаллӣ Кевинро аз соҳил пайдо карда бурданд. Кевин ба худ омада аз пайи ҷустуҷӯи Йоси шитофт. бо чархбол ба ҷустуҷӯи Йоси баромаданд, лек аз ин баландӣ дидани инсон дар даруни ҷангал ғайриимкон буд. ӯро пайдо накарда баргаштанд. лек бояд барои рафиқе ки 2 ҳафта мешавад танҳо дар даруни ҷангал сайру гашт дорад коре кунад. барои ин Кевин ба назди моҳигир рафт то ба қайиқ ба ҷустуҷӯи Йоси пардозанд. моҳигир бо ин маконҳо хуб ошно буд. Йоси дар фазо ҳавопаймоеро мушоҳида кард ки аз болои сараш мегузашт. ба пеш ҳаракат карда дар даруни ҷангал як духтари ваҳшиеро дид ки аз ӯ суол мекард, лек ӯ чизеро намефаҳмид. дар асл инсон не, ӯ дар назараш менамуд. инсон дар гуруснагӣ ва ҳаяҷони зиёд ба ин ҳолат дучор мешавад. дар рӯзи дигар ҳангоми роҳ рафтан Йоси ба ботлоқ меафтад.
ӯ бо кӯмаки барги дарахте тавонист худро аз ботлоқ раҳо кунад. либосҳояшро бароварда патофта мурчаҳоро ба танаш резонд, то ӯро газанд ва аз дарди зиёд кӯшиши ба пеш рафтанаш зиёд шавад. бо ин ҳол то соҳили дарё рафта ба замин афтида хобаш бурд. саҳар Кевин ба ҳамин макон барои ҷустуҷӯи рафиқаш омад. ба ҷангал менигарист, лек касеро намедид. ба соҳил баромада қайиқро гардиш дода мехостанд аз ин макон дур шаванд. вақте ки каме монда буд қайиқ аз гардиш дур шавад, Кевин ба соҳил нигариста рафиқашро дид ки ба замин афтид. онҳо баргашта ёсиро гирифта ба маҳалли аҳолинишин бурданд. ҳангоми ёрии тиббӣ сокинон ба нафаре ки ҳамчун мӯъҷиза рух дода зинда монд нигариста дар ҳайрат буданд. филм бо нишон додани расмҳо ва саргузашти баъдии нафарони ҳақиқии ин ҳодиса ба охир мерасад. Кевин ба расмгирӣ аз маконҳои зебо ва мӯъҷизавӣ машғул буд. ёси дар соҳили ҳамин минтақа меҳмонхонаи худро кушод. Карл ва Маркусро аз ҳамон вақт касе надид. изи онҳо дар ҳамон ҷангал нобуд шуд. гуфта мешавад ки Карл сайёҳонро фиреб карда мегуфт онҳоро ба қабилаи ҳиндуҳо шинос мекунад, лек дар асл қабилаи ҳиндуҳо вуҷуд надошт. филм ба хотираи Маркуси гумшуда бахшида шуд. бо ҳамин филм саргузашт ва навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад ва ссилкаи дар описиония буда ва ба комментария дар омада ссилкаро зер мекунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. дар охир нафароне ки мехоҳанд чунин филмҳо зиёд шавад, лайк мондани навор, баёни фикру ақидаҳоятон дар комментария ва падериста кардани наворро фаромӯш намекунем. хайр, то наворҳои баъдӣ. худо ёру мададгоратон.